зиндагӣ аз созу суз, нешу нӯш, ҳамвориву ноҳамвориҳо, сахтиву шириниҳо иборат аст. дар хонаводаи писар гум шудааст, дар хонаи дигар падар модар. Солҳо гузашта бошад, ҳам наздикони одами гумшуда бо умед интизорӣ мекашанд, ки нури дидагонашон зиндаву саломат асту анаҳозир аз дар медарояд. ҳар сол дар кишвари Федератсияи Русия зиёда аз 5000 нафар муҳоҷирони кории давлатҳои Осиёи Миёна якбора беному нишон гум мешаванд. беному нишон гум шудани фарзанд барои падару модар, бародар, хоҳар хеле мушкил аст. охир на зиндаву на мурда будан бадтарин фоҷиа аст. солеҳов Мустафо Гулмуродович соли таваллудаш 1989, сокини шаҳри Душанбе, чанд сол боз дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба шаҳри Москваи Федератсияи Россия ва берун аз он барои тиҷорати мошин сафар мекард. охирин маротиба таърихи 3 апрели 2017 ба падару модар аз шаҳри Москва занг зада ҳолу аҳвол мепурсаду халос. бо ҳамин то имрӯз дигар бо волидайни пиронсолаш дар тамос нашудааст. тибқи маълумотҳои муҳоҷирони ҳамроҳаш, Мустафо аз 2 майи соли 2017 инҷониб гум шуда, то имрӯз ӯро касе надидааст. ҳарчанд пайвандонаш ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат карданд, айни замон ягон хабаре нест. солеҳов Мустафо оиладор ва падари 2 фарзанди хурдсол мебошад. аз номи аҳли хонаводаи солеҳов Мустафо Гулмуродович эҳтиромона аз ҳамаи шумо азизон хоҳиш мешавад, ки агар дар бораи ин ҷавон маълумоте дорад, ба мо хабар диҳед. телефонҳо барои тамос 94 20 03 900 00 66 209. падару модари чашминтизор ҳар лаҳза ба акси писари гумшуда нигариста зор зор мегириянд. умед аз худованд доранд, ки ӯ зинда аст. илтимос, агар касе ба ин акс нигариста ин ҷавонмардро шиносад, ҳатман хабар диҳад. аз ҳамаи шумо ҳамдиёрони азиз хоҳишмандам, ки аз сидқи дил дуо кунед, то ки гумгаштаҳо ба хонаи худ баргарданд. апаи Мустафо бо як ҷигари сӯхта ин мисраҳоро эҷод кардааст. гирифта ранги заъфарон баҳори умри модарам, хамид қомати падар зи кулфати бародарам, чу кафтарони рӯи бом канори ҳамдигар будем, дар он сукути тираи шикасти бахти хоҳарам. бародарам, бародари азизи дил, мадори рӯҳу боварам, гузашт рӯзу моҳу сол аз он баҳори вожгун, дигар куҷо биҷӯямад, дил аз ғами ту гашт хун. даруни мағзи ман хуни ҳавас бимурдааст, фироқи ту хаёлро ба коми хеш бурдааст. ба қалбу рӯҳи хастаам бидуни ту хумор ку, дигар ба рамзи зиндагӣ таровати баҳор ку. шабе ки ёди ту кунам, дилам шавад зи ғусса об, шабеҳи сарнавишти туст, ғуруби сурхи офтоб, нишоти умри одамӣ ҳама баром муяссар аст. гумон мабар, ки ёди ту ба дасти бод спурдаам, макун хаёл, ки аз фараҳ таронае сурудам. фазои хонаи падар бидуни ту сарои ҳузн, падар ҳазину хастаҷон ва аз ҷудоӣ сина реш. бародарам, бародарам, азизи қалбу боварам, бародарам, кабутари қашанги модарам. дӯстони азиз, касе аз шумо ин ҷавонмардро боре дидаед ё маълумоте доред, ҳатман бо ин телефонҳои дар экран буда дар тамос шавед. дуо кунед, ки ҳамаи гумгаштаҳо ба назди падар, модар, наздикони худ баргарданд. бо канали мо бошед. лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед.